салом тамошобинони гиромӣ, барномаи иттилоотии вақт аст. манзур аз телевизиони душанбе. дар студия бо шумо теҳрони абдусамад. сараввал таваҷҷӯҳ намоед ба сархати хабарҳо. тадбирҳои иттилоотонӣ дар муассисаҳои олии таълимӣ вохӯрии роҳбарияти мақомоти милитсияи пойтахт бо донишҷӯён. механизмҳои таъмини устувории молиявии ташкилотҳои қарзӣ дар шароити саноати кунонӣ ва иқтисодиёти инноватсионӣ. ташкили чорабинӣ бо ин унвон дар донишгоҳи миллии Тоҷикистон. натиҷагирӣ аз фаъолияти муассисаҳои олии таълимӣ ва сохтору мақомотии марбута баррасии мушкилоту дастовард бо ҳузури намояндагони васоити ахбори омма. тақвияти чорабиниҳои иҷтимоӣ дар шаҳр. ташкили ярмаркаи ҷойҳои кории холӣ дар пойтахт. пешгирии ҳодисаҳои нохуши сӯхтор дар муассисаҳои тандурустӣ. фаъолияти кормандони раёсати хадамоти давлатӣ оташнишонӣ бо ин мақсад. баланд бардоштани маърифати ҷомеа ва рушди фарҳангу ҳунар дар кишвар. ташкили 3 озмуни ҷумҳуриявӣ бо ин мақсад. бо мақсади дар сатҳи баланд таҷлил намудани 30-солагии таъсисёбии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон, таҳкими ҳуввияти миллӣ, ҳифзи марзу буми ватан, баланд бардоштани эҳсоси ватандӯстӣ, инчунин иҷрои банди 6 нақшаи кории мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе барои соли 2023 ки бо қарори раиси шаҳри Душанбе аз 30 декабри соли 2022 тасдиқ гардидааст, қарори раиси шаҳри Душанбе дар бораи таҷлили 30-солагии таъсисёбии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Душанбе ба имзо расид. дар асоси ин қарор нақшаи чорабиниҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе оид ба омодагӣ ва таҷлили 30-солагии таъсисёбии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Душанбе тасдиқ гардидааст. муовини якум муовинон, роҳбари дастгоҳи раиси шаҳри Душанбе, раисони ноҳияҳои шаҳр, роҳбарони воҳидҳои сохтории дастгоҳи раиси шаҳр ва мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе вазифадор гардиданд ки иҷрои саривақтӣ ва босифати нақшаи чорабиниҳои мазкурро таъмин намоянд. бо мақсади дар сатҳи баланд таҷлил намудани рӯзи модар ва арҷгузорӣ ба мақому манзалати модарон, дастгириву қадрдонии занону бонувон, нақшаи кории мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе барои соли 2023 ки бо қарори раиси шаҳри Душанбе аз 30 декабри соли 2022 тасдиқ гардидааст, қарори раиси шаҳри Душанбе дар бораи таҷлил намудани рӯзи модар дар шаҳри Душанбе ба имзо расид. дар асоси ин қарор нақшаи чорабиниҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе оид ба омодагӣ ва таҷлили рӯзи модар тасдиқ гардидааст. муовини якум муовинони раиси шаҳри Душанбе, роҳбари дастгоҳи раиси шаҳри Душанбе, раисони ноҳияҳои шаҳр, роҳбарони сохторҳои марбутаи дастгоҳи раиси шаҳр ва мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе вазифадор гардиданд ки иҷрои саривақтии нақшаи чорабиниҳои мазкурро дар муҳлати муқаррар гардида таъмин намоянд. баҳри иҷрои қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 30 сентябри соли 2022 дар бораи барномаи рушди муассисаҳои томактабӣ ва таҳсилоти умумии хусусӣ барои солҳои 2022-2027, қарори раиси шаҳри Душанбе дар бораи тасдиқи нақшаи чорабиниҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе оид ба амалӣ намудани барномаи рушди муассисаҳои томактабӣ ва таҳсилоти умумии хусусӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2022-2027 дар шаҳри Душанбе барои марҳилаи якум солҳои 2023-2024 ба имзо расид. дар асоси ин қарор нақшаи чорабиниҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе оид ба амалӣ намудани барномаи рушди муассисаҳои томактабӣ ва таҳсилоти умумии хусусӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2022-2027 дар шаҳри Душанбе барои марҳилаи якум солҳои 2023-2024 тасдиқ карда шудааст. муовини якум муовинони раиси шаҳри Душанбе, раисони ноҳияҳои шаҳри Душанбе, роҳбарони воҳидҳои сохтории дастгоҳи раиси шаҳр ва мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе вазифадор гардиданд ки татбиқи нақшаи чорабиниҳои зикргардидаро дар муҳлатҳои муқаррар гардида таъмин намоянд. бо мақсади дастгирӣ ва ҳавасмандгардонии моддӣ маънавии кормандони соҳаи маориф ва хонандагони муассисаҳои таҳсилоти умумии пойтахт, қарори раиси шаҳри Душанбе дар бораи ҳавасмандгардонии ғолибони озмунҳои шаҳрии мураббии сол 2022, омӯзгори сол 2022 ва хонандаи сол 2022 дар шаҳри Душанбе ба имзо расид.
дар асоси ин қарор протоколи ҷамъбастии ҳайати ҳакамони даври шаҳрии озмунҳои мураббии сол 2022, омӯзгори сол 2022 ва хонандаи сол 2022 ки ғолибони озмунҳоро муайян намудааст, тасдиқ гардидааст. ҳамчунин ҳисобномаи ҳавасмандгардонии молиявии ғолибони озмунҳои касбии соҳаи маорифи шаҳри Душанбе, мураббии сол 2022, омӯзгори сол 2022 ва хонандаи сол 2022 тибқи замимаи 4 тасдиқ карда шудааст. Сарраёсати молияи шаҳри Душанбе уҳдадор гардидааст ки аз ҳисоби маблағҳои ба ин мақсад дар буҷети соҳаи маориф пешбинӣ шуда 27950 сомонӣ ба Сарраёсати маорифи шаҳри Душанбе барои сарфароз гардонидани ғолибони озмунҳо ҷудо намояд. муовини раиси шаҳри Душанбе сарпарасти соҳа шӯъбаи рушди иҷтимоӣ ва робита бо ҷомеаи дастгоҳи раиси шаҳри Душанбе, Сарраёсати маорифи шаҳри Душанбе вазифадор гардиданд ки ҷиҳати дар фазои тантанавӣ бо мукофотҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе сарфароз гардонидани ғолибони озмунҳои касбии соҳаи маорифи шаҳри Душанбе чораандешӣ намоянд. дар муассисаҳои олии таълими пайваста чорабиниҳои судманд баргузор карда мешавад. ин навбат дар донишгоҳи аграрии Тоҷикистон ба номи Шириншоҳ Шоҳ Темур мулоқоти роҳбарияти раёсати вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Душанбе бо донишҷӯён баргузор гардид. дар ҳамоиш масъалаҳои муҳими рӯз мавриди баррасӣ қарор дода шуд. асосгузори сулҳу ваҳдати миллии пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни ирояи паёми навбатии хеш ба Маҷлиси олии кишвар бо мақсади тарбия ва тандурустии шаҳрвандон, махсусан пешгирии шомилшавии ҷавонон ба ҳизбу ҳаракатҳои тунгаро, сохтору мақомотҳои давлатиро вазифадор сохтанд, то ки вохӯрӣ ва суҳбатҳои озоду ошкороро бо тамоми қишрҳои ҷомеа ташкил намоянд. бо ин мақсад вохӯрии сардори раёсати вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Душанбе бо ҳайати донишҷӯёни устодони донишгоҳи аграрии Тоҷикистон ба номи Шириншоҳ Шоҳ Темур баргузор гардид, ки дар он ректори донишгоҳи мазкур ва донишҷӯёни устодони он ширкат намуданд. Номбурда зимни суханронии худ аз ҳамкории мутақобилаи маъмурият ва муҳассилини донишгоҳ бо мақомоти корҳои дохилии шаҳри Душанбе ҷиҳати таъмини тартиботи ҷамъиятӣ, пешгирии ҷинояткорӣ ва баланд бардоштани маърифати ҳуқуқии ҷавонон, ҳамзамон нақши пурсамар гузоштан дар ташаккули ҷомеаи солим назаррас арзёбӣ намуд. Номбурда аз фаъолияти таълимии ин боргоҳи илм ҳарф зада, мавқеи ин муассисаи олии кишварро дар омода намудани мутахассисони соҳибмаърифат ва кадрҳои соҳибтахассуси дорои дониш ва маҳорату малакаи баланди касбӣ нег арзёбӣ намуд. мафсуд таъкид дошт ки мутаассифона нобаста аз таъмин гардидани шароити хуби таълим баъзе аз ҷавононе ҳастанд ки вақти пурқимати худро сарфи амалу кирдорҳои номатлуб намуда номи худ ва волидайни хешро доғдор месозанд. сардори мақомоти милитсияи шаҳри Душанбе бо овардани факту далелҳои мушаххас аз ҷараёни тафтиши парвандаҳои ҷиноятӣ ва амалу кирдорҳои ғайриқонуниву зидди ҷамъиятӣ бархе аз ҷавонон донишҷӯёнро пеш аз ҳама ба истифодаи самараноки вақт ва андӯхтани илму донишҳои замонавӣ даъват намуда таъкид сохт ки баҳри ҳифзу дар амон нигоҳ доштани сулҳу субот ва саҳм гузоштан дар пешрафти кишвар пайваста дастури ҳидоятҳои пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бояд сармашқи кори худ қарор диҳанд. ҳамзамон дар ҷараёни мулоқот як қатор масъалаҳои дигар аз қабили таъмини боэътимоди волияти қонун, тартибот ва амнияти ҷамъиятӣ, баланд бардоштани маърифати ҳуқуқӣ ва таҳкими худшиносию худогоҳии насли наврас, мубориза алайҳи таҳдиду хатарҳои ҷаҳони муосир, пешгирии ҷинояткорӣ ва шомилшавии ҷавонон ба ҳар гуна ҳизбу ҳаракатҳо ва равияҳои ифротгаро муайян ва рафъи сабабу шароитҳои ба содиршавии кирдорҳои зидди ҳуқуқии ҷавонон мусоидаткунанда ва риояи ҳатмии қоидаҳои ҳаракат дар роҳ мавриди баррасӣ қарор дода шуд. дар қисмати дигари мулоқот як қатор донишҷӯён низ суханронӣ намуда ҳамзамон ба саволҳои худ ҷавобҳои мушаххас гирифтанд. имрӯз дар шаҳри Душанбе бо ташаббуси раёсати корбозонон ва оилаи шаҳри Душанбе бо мақсади иҷрои нақшаи чорабиниҳо оид ба татбиқи қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи барномаи давлатӣ оид ба пешгирии зӯроварӣ дар оила дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2014-2023 машварат баргузор шуд. ин тадбири маърифатӣ дар мавзӯи чораҳои фардии пешгирии зӯроварӣ дар оила доир гашт ки дар кори он масъулини соҳа иштирок ва андешаронӣ намуданд. Валиҷон Шарифзода ва Искандари Додарбек бо шарҳи бештар мавзӯъро идома медиҳанд.
رئیست کاربازان و اولیای مقامات اجرایی حکومت دولتی شهر دوشنبه با مقصد اجرای بند یک نقشه چوربینی ها اوید به تطبیق قرار حکومت جمهوری تاجیکستان از 3 می سال 2014 درباره برنامه دولتی اوید به پیشگیری زورآوری در اویله در جمهوری تاجیکستان برای سالهای 2014-2023 که با قرار رئیس شهر دوشنبه از 17 ایون سال 2014 تصدیق گردیده است، در شهر دوشنبه مشورت اوید به بررسی مسائل زورآوری در اویله در موضوع چاره‌های فردی پیشگیری زورآوری در اویله میان نمایندگان سود شهر دوشنبه، پروکراتورای شهر دوشنبه، رئیست وزارت کارهای داخلی جمهوری تاجیکستان در شهر دوشنبه، مدیران شعبه و بخش‌های ثبت اسناد حالت شهروندی، کاربازان و اویله و رئیسان شورای کاربازان در شهرک و محله‌های شهر دوشنبه دایر نمود. برنامه مذکور برابر حقوق مردان و زنان را در حل مسائل اویلوی صرف نظر از ملت و نژاد، جنس، مال و ملک، محافظت و هوسمند کردن مادری، غمخوری نسبت به تربیت فرزندان، تامین حفظ حقوق، منفعت‌های آنها، منع بسیارنکاحی، مسئولیت متقابله در مسائل اموالی و غمخوری همدیگری اعضای اویله را تامین می‌نماید. طوری که اطلاع داده شد با تصویب رسیدن فرمان پرزیدنت جمهوری تاجیکستان از 3 دکبر سال 1999 درباره تدبیرهای بلندبرداشتن مقام زن در جامعه باعث قبول قانون جمهوری تاجیکستان درباره کفالت‌های دولتی برابر حقوق مردان و زنان و امکانات‌های برابر عملی‌گردانی آنها، قانون جمهوری تاجیکستان درباره پیشگیری زورآوری در اویله و دیگر سندهای معیاری حقوقی و برنامه‌های صحابی قبول گردید که تطبیق آنها باعث بهتر شدن مقام زن در حیات جامعه گردیده است. اساسگزار صلح و وحدت ملی، پیشوای ملت، پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان اوید به معرفت اویله‌داری سخنرانی نمودند که شرط نخستین تربیت فرزند صالح موجودیت صافی و پاکیزگی، رحم و شفقت و دوستی و دوستداری میان پدر و مادر می باشد. احترام و مهربانی متقابله و رعایت حقوق همدیگر از جانب پدر و مادر در ذهن فرزند، احترام به شخص خود، احترام به جمعیت و احترام به انسان پرورش می دهد. امروزها در سمت برابر حقوق مردان و زنان جمهوری تاجیکستان به یک قطار موفقیت‌ها نائل شده است و زنان و دختران تاجیک در تمام ساحه‌های حیاتی کشور برابر مردان فعالیت نموده ایستادند. اما با تدبیرهای اندیشیده شده نگاه نکرده هنوز هم در حیات هر روزه اویله‌ها مشکل‌های جای دارند که آنها حل خود را تقاضا می‌نمایند. یکی از آنها این تا هنوز جای داشتن خرافات اوید به حقوق زن در جامعه، همچنین زورآوری نسبت زنان، فرزندان آنها و پیرانسالان در اویله میباشد که حیات اعضای اویله را دشوار نموده و پشتخوری آن و صادق‌شوی کردارهای نامطلوب دیگر آورده می‌رساند. در جریان مشورت نمایندگان مرکز خودشناسی بانوان در شهر دوشنبه و ناظران منطقوی اوید بر راههای کم کردن زورآوری در اویله اندیشه‌های خود را بیان نمودند. جای تاکید است که رئیست کاربازان و اویله شهر دوشنبه در این سن منتظم مشورت و ملاقات و دیگر همایش‌ها را دایر می‌نماید که چاره‌بینی مورد نظر از جمله آنها به حساب می‌رود. پیام پرزیدنت کشور راهنمایی است برای مردم تاجیک در آینده درخشان. از این رو ما را ضرور است که وظیفه‌های در پیام و میان گذاشته شده را برای خود همچون سبق وطنداری و خویشتنشناسی و میهندوستی قبول نموده بهر در عمل تطبیق نمودن نشان دهنده های آن سعی و تلاش نماییم. در این سمت مؤسسه های تعلیمی هم پیام پرزیدنت کشور را سرمشق کار خود قرار دادند. گزارش همکارانمان در این باره آماده شده است. در مؤسسه دولتی تعلیمی لیسه عمر خیام در ناحیه سینای شهر دوشنبه جلسه کاری حزب خلقی دموکراتیک تاجیکستان در ناحیه سینای شهر دوشنبه با حضور نماینده حزب خلقی دموکراتیک تاجیکستان در شهر دوشنبه و معارفچیان در موضوع آموزش، تهیه و تصدیق نقشه فعالیت وابسته به راهاندازی ترغیب و تشویق پیام پرزیدنت جمهوری تاجیکستان اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان به مجلس عالی جمهوری تاجیکستان برگزار گردید. در چاره‌بینی مذکور نماینده حزب خلقی دموکراتیک تاجیکستان در شهر دوشنبه برآمد نموده ضمن سخنرانیشان چندین بندهای افضلیتناک پیام سرور دولت را اقتباس آورده به مهمانان ارائه نمودند. همچنین گفته شد که سال 2022 برای اهل معارف پایتخت سال رشد، موفقیت و دستاورد و در مجموع سال کامیابی ها بود. امروز طبق نقشه چاره‌بینی های کمیته اجرایی حزب خلقی دموکراتیک تاجیکستان در ناحیه سینای شهر دوشنبه در مؤسسه دولتی تعلیمی لیسه عمر خیام جلسه کاری کمیته اجرایی ابتدایی معارفچیان دایر گردید که یکی از مسائل های مهم که در این جلسه برگزار گردید شرح و توضیح پیام نوبتی اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان محسوب می‌بود. به واسطه با همگان معلوم است که پیشوای معظم ملت در پیام ارائه نموده خود
قید نمودند که ساحه معارف ساحه افضلیتناک است و ما معارفچیان ناحیه سینه شهر دوشنبه پیام پیشوای معظم ملت را سرمشق کار خود نشان داده در دوام سال 2023 تمام آن دستور و سپارش‌هایی که در پیام نوبتی خود پیشوای ملت با خود سمت علم و معارف گذاشته شدند در بررسی این سهم خود را گذاریم. در انجام چهاربینی از جانب نماینده حزب خلقی دموکراتیک تاجیکستان در شهر دوشنبه آموزگاران فعال با تحفه و افتخارنامه‌ها قدردانی گردیدند. механизмҳои таъмини устувории молиявии ташкилотҳои қарзӣ дар шароити саноатикунонӣ ва иқтисодиёти инноватсионӣ таҳти чунин унвон дар толори факултети молиявию иқтисодии донишгоҳи миллии тоҷикистон ҳамоиши байналмилалии илмию амалӣ доир гардид ки он шумораи васеи устодону донишҷӯён ва коршиносонро аз бонкҳои давлатӣ ва кумитаву сохторҳои дахлдор ба ҳам овард. ҳамоиши навбатиро ки дар мавзӯи механизмҳои таъмини устувории молиявии ташкилотҳои қарзӣ дар шароити саноати кунонӣ ва иқтисодиёти инноватсионӣ дар факултаи молиявию иқтисодии донишгоҳи миллии тоҷикистон доир гардид, роҳбарияти факултет ифтитоҳ намуда қайд намуданд ки рушди устувори иқтисоди миллӣ ва такмили нишондиҳандаҳои макроиқтисодӣ дар шароити муосир аз фаъолияти густурдаи ташкилотҳои қарзӣ вобастагии беандоза дорад. таъмини иқтисодиёт бо захираҳои пулӣ, моликунонӣ, соҳаҳои афзалиятноки хоҷагии халқи мамлакат тавассути ташкилотҳои қарзӣ роҳандозӣ мегардад. гуфта шуд ки ташкилотҳои қарзӣ дар низоми иқтисодии ҳар кишвар мавқеи муҳимро касб намуданд ва коркарди механизми таъмини устувории молиявии ин ташкилотҳо зарур баҳогузорӣ мегардад. воқеан ҷиҳати саноаткунонӣ бо суръат ки ҳадафи чорумии стратегии кишвар ба дониста мешавад, нақши низоми бонкӣ, нақши ташкилотҳои қарзӣ бениҳоят мубрам арзёбӣ мегардад ва дар ҳамин замина масоили ҳамгироии бонки миллӣ, ҳамкории бонки миллӣ бо дигар бахшҳои иқтисодиёт яке аз масъалаҳои муҳиме аст ки имрӯз дар конферонс мавриди баррасӣ қарор гирифта истодааст ва дар оянда фикр мекунам ки нақши бонкҳо боз ҳам дар таъмини иқтисоди миллӣ бо захираҳои қарзӣ афзоиш меёбад. қайд гардид ки татбиқи ҳадафи чоруми стратегии кишвар саноати кунонӣ бо суръат бо истифода аз захираҳои пулии ташкилотҳои қарзӣ ва сармоягузории бонкҳои тиҷоратӣ таъмин гардида тараққиёти иқтисодии мамлакат ба роҳ монда мешавад. мақсади асосии гузарондани чунин чорабиниҳо ва конференсҳо дар сатҳи байналхалқӣ ин пеш аз ҳама устуворгардонии молиявии ташкилотҳои қарзӣ ва низоми бонкӣ аст ва таҳким бахшидани ҳамкории низоми бонкӣ бо дигар бахшҳои афзалиятноки иқтисодиёт, махсусан дар ҳолати шароити муосири имрӯза нақши захираҳои қарзӣ, нақши ташкилотҳои қарзӣ дар иқтисодиёт бениҳоят зиёд аст. ба ин хотир самаранок истифода будани захираҳои қарзӣ ва ба самтҳои афзалиятнок пешниҳод кардани сармояи қарзӣ ва дастрасии аҳолӣ ва соҳибкорони хурду миёна ба қарзҳо яке аз ҳадафҳои асосии низоми бонкӣ бояд бошад. гуфтан ба маврид аст ки устувории молиявии ташкилотҳои қарзӣ ҳамчун нишондиҳандаи муҳими низоми бонкии мамлакат ба ҳисоб рафта, механизми нигоҳдории он бояд кор кард ва татбиқ карда шавад. таҳкими минбаъдаи ташкилотҳои қарзӣ ва фаъолияти самаранокии онҳо бошад аз истифодаи саривақтии технологияи инноватсионӣ вобаста мебошад. дар идома иштирокдорон аз рӯи мавзӯъҳои омилҳои интихоби режими монетарии иқтисодиёт, қарздиҳии ипотекии манзилӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон, ҳолати имрӯза ва дурнамои рушд ва дигар мавзӯъҳои ҷолиби диққат маъруза карданд. бо ташаббуси кумитаи иҷроияи ҳизби халқии демократии тоҷикистон дар шаҳри душанбе ва ноҳияҳои он дар якҷоягӣ бо раёсати агентии меҳнат ва шуғли аҳолӣ дар шаҳри душанбе дар назди маркази савдои Садбарг ярмаркаи ҷойҳои нави кори холӣ роҳандозӣ карда шуд. дар ярмарка намояндагон аз кумитаи иҷроияи ҳизби халқии демократии тоҷикистон дар шаҳри душанбе, ноҳияҳои он ва раёсати агентии меҳнат ва шуғли аҳолӣ дар шаҳри душанбе иштирок намуданд. ҳамзамон дар ярмарка аз ҷониби масъулин ба корҷиён маълумот оид ба ҷойҳои кори холӣ дар сохторҳои гуногуни давлатӣ пешниҳод шуд. ба иттилои масъулин, ин тадбир дар ҳамкорӣ бо ҷамъияти саҳумии кушодаи нерӯгоҳи барқи обии Роғун ки ҳизби халқии демократии тоҷикистон ки сарпарасти маънавии он мебошад, бо мақсади сафарбар намудани сокинони пойтахт ба ҷойҳои кори холӣ дар нерӯгоҳи мазкур ташкил шудааст.
است. این تدبیر بهر تبلیغ و تشویق و جلب ساکنان بیشغل از ناحیه‌های شهر دوشنبه به کار زمینه مساعد می‌گذارد. ضمناً به کارجویان از جانب مسئولین ریاست اگنتی مهنت و شغل اهالی در شهر دوشنبه معلومات مفصل و بوکلت و ورقه‌های ترغیباتی پیشنهاد گردیده یک قطار شهروندان برای به کار فرا گرفتن در کارخانه‌های گوناگون راه خط گرفتند. امروز در اساس نقشه چهاربینی‌های کمیته اجرایی حزب خلقی دموکراتیک تاجیکستان در شهر دوشنبه در همبستگی با ریاست اگنتی مهنت و شغل اهالی در شهر دوشنبه یارمارکه جایهای کاری خالی در نزد بینای مرکز سودای صبر تشکیل کرده شده است که این هم باشد بهر جلب ساکنان بیکار پایتخت، یعنی که کارجویان با شرکت‌های در نیروگاه برقی آبی راغون فعالیت می‌کرده میباشد. باید گفت که هدف از برگزاری چنین یارمارکه‌ها تامین نمودن ساکنان بیشغل پایتخت و دیگر نواحی کشور به جایهای کاری دائمی و ساکنان بیکسب به شغل پرمحصول میباشد. توجه نمایید به ادامه خبر و گزارش‌های برنامه. نتیجه گیری از فعالیت مؤسسه‌های عالی تعلیمی و ساختار و مقاماتی مربوطه بررسی مشکلات و دستاورد با حضور نمایندگان وسایل اخباری عامه. баланд бардоштани маърифати ҷомеа ва рушди фарҳангу ҳунар дар кишвар ташкили 3 озмуни ҷумҳуриявӣ бо ин мақсад. пешгирии ҳодисаҳои нохуши сухтор дар муассисаҳои тандурустӣ, фаъолияти кормандони раёсати хадамоти давлатӣ оташнишонӣ бо ин мақсад. ҳоло ҳам дар раванди омода кардани кормандони илмӣ ва илми техникии тахассуси оли ҳолатҳои шитобкорӣ, саҳлангорӣ ва як нав муносибати рӯякӣ нисбат ба онҳое ки роҳи пурмашаққату заҳматталаби илмро интихоб кардаанд ба назар мерасад. дар роҳи таъҷилан ва осон олим кардани шогирдон мутаассифона баъзе олимон ба сохтакориҳо низ даст мезананд. роҳбарони илмӣ, экспертҳои дохилӣ, мухарризони расмӣ ва муассисаҳои пешбар баъзе диссертатсияҳоро ҷиддӣ таҳрир ва муҳокима намекунанд ва дар натиҷа таҳқиқоти пурғалату камарзиш дар шӯрои диссертатсионӣ ҳимоя мешаванд. ин нуқта зимни нишасти хабарии комиссияи олии аттестатсионӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон иброз гардид. дар асоси фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, муассисаи давлатии комиссияи олии аттестатсионӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон 12 августи соли 2014 таъсис ёфт. ин навбат фаъолияти яксолаи ин ниҳод бо рӯзноманигорон мавриди таҳлил ва баррасӣ қарор гирифт. тавре иттилоъ дода шуд, аз ибтидои фаъолият то кунун барои баробарарзишии ҳуҷҷатҳо ба комиссияи олии аттестатсионӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон 61 дархост ворид гардида 56 дархости мутобиқи талабот мураттаб шуда тасдиқ, 3 дархост рад ва 2 дархост дар баррасӣ қарор дорад. то имрӯз аз ҷониби комиссияи олии аттестатсионӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон 185 шиносномаи ихтисосҳои илмӣ барои дарёфти дараҷаи илмӣ номзади илм ва доктори илм ва 82 шиносномаи ихтисосҳои илмӣ барои дарёфти дараҷаи илмӣ доктори фалсафа, доктор аз рӯи ихтисос таҳия шуда бо қарори раёсати комиссия тасдиқ гардиданд ки шӯрои диссертатсионӣ ва шӯрои экспертӣ фаъолияти худро аз рӯи ин шиносномаҳо ба роҳ мондаанд. ҳимояҳои умумӣ дар мамлакат аз даврае ки комиссияи олии аттестатсионӣ назди президент ба фаъолият сар кард, мана 1757 ҳимоят доир шудааст. аз ин теъдод 1440 диссертатсия тасдиқ шуд ва ба соҳибон муаллифони диссертатсия диплом дода шудааст. аз ин теъдод 120 тасдиқ шуда рисолаи докторӣ мебошад. боқӣ монда 1231 ки тасдиқ шудааст рисолаҳои номзадӣ ва 88 диссертатсияи низоми нав, яъне доктор PhD, доктор аз рӯи ихтисос 88 тасдиқ ёфт. теъдоди фисади радшудаҳо 11.6% аз миқдори умумии ҳимояҳои доир шуда диссертатсия рад шудаанд. ин фоиз, ин фисад қариб ба ҳисоби миёнаи мамлакатҳои пасошӯравӣ қариб якхел аст. ҳамчунин аз ибтидои фаъолият то 31 декабри соли 2022 ба комиссияи олии аттестатсионӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон барои шомил шудан ба феҳристи маҷаллаҳои илмии тахрисшавандаи ҷумҳурии Тоҷикистон 58 дархост ворид гардида 49 тои он тасдиқ ва 9 дархости дигар рад карда шудааст.
донишкадаи давлатии фарҳанг ва санъати тоҷикистон ба номи Мирзо Турсунзода бо 42 донишгоҳу донишкадаи давлатҳои хориҷӣ дуру наздик шартномаи ҳамкорӣ дошта, дар доираи ин санъатҳо ҳамкориҳои илмӣ, таълимӣ ва эҷодиро самаранок ба роҳ мондааст. чунин иброз дошт имрӯз зимни нишасти матбуотӣ ректори донишкада Муҳриддин Низомӣ. ҳамзамон дигар самтҳои фаъолияти донишкада низ баррасӣ шуд. дар донишкадаи давлатии фарҳанг ва санъати тоҷикистон ба номи Мирзо Турсунзода зиёда аз 60 нафар донишҷӯ аз хориҷи кишвар ба таҳсил фаро гирифта шуданд. ин нуктаро Низомӣ Муҳриддин Зайниддин, ректори донишкадаи мазкур имрӯз зимни нишасти хабарӣ расонае намуд. ба таъкиди роҳбарияти донишкадаи давлатии фарҳанг ва санъати тоҷикистон ба номи Мирзо Турсунзода бо мустаҳкам гардидани робитаҳои байнидавлатӣ миёни ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҷумҳурии Ӯзбекистон шумораи донишҷӯёни мактаби олӣ аз кишвари ба мо дӯсту ҳамсоя бештар гардидааст. дар мавриди донишҷӯёни хориҷӣ мо гуфтем 60 нафар ки аз кишварҳои хориҷӣ таҳсил мекунанд. дар мо аз он 60 нафар қисми асосишон гем 99% аз ҷумҳурии Ӯзбекистон мебошад ва як донишҷӯе ки аз Ҷумҳурии Исломии Афғонистон аст, он дар зинаи магистратура таҳсил мекунад ва боқимонда донишҷӯён аз Ҷумҳурии Ӯзбекистон дар зинаи бакалавр таҳсил мекунад. 4 нафарашон дар шӯъбаи рӯзона ва боқимонда дар шӯъбаи фосила. дар ҷараёни нишасти хабарӣ вобаста ба саволи хабарнигорон, роҳбарияти донишкада аз 46% иҷро шудани нақшаи қабули довталабон дар соли таҳсили 2022 дар донишкадаи давлатии фарҳанг ва санъати тоҷикистон ба номи Мирзо Турсунзода иттилоъ доданд. нақшаи қабул ба таври умум дар сатҳи ҷумҳурӣ 62% иҷро шудааст дар тамоми мактабҳои олӣ ва аз миён ҳамагӣ то ҷое ки огӯем ҳамагӣ 3 мактаби олӣ то 4 мактаби олӣ камтар фоизи иҷроишон баланд аст. боқимондаҳо дар нақшаи қабулшон бисёр дар сатҳи поин қарор дорад. аз ҷумла донишкадаи мо ҳам дар соли ҷорӣ нақшаи қабулро пурра иҷро карда натавонистем. инҷа омилҳои айни зеҳни албатта сабабгор ҳастанд. нақшаи қабул дар соли ҷорӣ ҳамагӣ 46% иҷро шудааст. бо натиҷагирӣ аз санҷиши имтиҳонҳои соли хониши 2021-2022 роҳбарияти донишкадаи мазкур иттилоъ доданд ки фоизи аз худкунии фанҳои таълимӣ 92.5% ва сифати таълим 30.4%-ро ташкил додааст. барои ҷорӣ намудани усулҳои нави таълим ва ҷорӣ намудани имтиҳонҳои ҷорӣ ба се шакл шифоӣ, хаттӣ ва тестӣ дар ин давра сифати таълим дар донишкада 10.7% баланд гардидааст. дар консерваторияи миллии тоҷикистон ба номи Талабхоҷа Сатторов бо иштироки намояндагони васоити ахбори омма бо мақсади натиҷагирӣ аз фаъолияти соли 2022 нишасти матбуотӣ баргузор гардид. идомаи мавзӯъ дар гузориши хабарнигорони мо. дар доираи натиҷагирӣ аз фаъолияти яксолаи муассисаи таълимӣ ректори консерваторияи миллии тоҷикистон ба номи Талабхоҷа Сатторов Миралӣ Достизода изҳор намуд ки таҳсил дар муассисаи таълимӣ аз рӯи низоми кредитӣ ба роҳ монда шуда, донишҷӯён аз рӯи 14 ихтисос ба таҳсил фаро гирифта шудаанд. дар давраи ҳисоботӣ дар консерватория 335 нафар донишҷӯ таҳсил мекунанд. аз ин шумора 360 нафар бакалавр, 102 нафар рӯзона, 114 нафар фосилавӣ, 24 нафар магистр ва 5 нафар доктор мебошанд. 258 нафар писарон ва 72 нафар духтарон ташкил медиҳанд. қобили зикр аст ки дар консерватория 21 нафар шаҳрвандони хориҷӣ таҳсил менамоянд. бахши тарбия ва эҷоди консерваторияи миллӣ самти асосии фаъолияти муассиса ба ҳисоб рафта дар соли сипаригарда дар он зиёда аз 50 чорабиниҳои фарҳангиву тарбиявӣ баргузор карда шуданд. дар соли 2022 дастоварди бузурги муассисаи таълимӣ таъсиси оркестри таълимии эстрадӣ ба ҳисоб меравад. қобили зикр аст ки соли сипаригарда дар озмуни ҷумҳуриявии тоҷикистон ватани азизи ман аз миёни 32 нафар дастпарвари ин таълимгоҳ дар даври ниҳоӣ 3 нафар соҳиби шоҳҷоиза шуда, 14 нафар ғолиби озмун ва 15 нафари дигар соҳиби диплом гардиданд. бояд гуфт ки соли 2022 дар тоҷикистон бори аввал озмуни байналмилалии бозиҳои Делфи баргузор гардид ки дар он зиёда аз 20 нафар истеъдодҳои ҷавони консерватория иштирок намуда, 4 нафари он ғолиби ин озмун гардиданд. роҳбарияти таълимгоҳ ҳодисаи фараҳбахшро барои худ ин аз чоп баромадани маҷаллаи илмии Мутрибро қаламдод намуданд. дар консерватория шӯъбаи такмили тахассуси кормандон фаъолият мекунад ки ҳамасола дар ҳамкорӣ бо коллеҷу мактабҳои миёнаи махсуси мусиқӣ аз рӯи ихтисосҳои амалкунанда бо ҷалби мутахассисони ватаниву хориҷӣ омӯзгорон марҳила ба марҳила аз такмили ихтисос гузаронида мешаванд.
озмунҳои ҷумҳуриявӣ фуруғи субҳи доноӣ китоб аст илм фуруғи маърифат ва Тоҷикистон ватани азизи ман дар соли 2023 ҳам дар мамлакат таҳти сарпарастии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон баргузор мегарданд. Соли равон ин озмунҳо бо тағйироту навгониҳо сурат гирифта тибқи низомномаҳо баробари афзоиш додани маблағ барои мукофотонидани ғолибон ва пешбинӣ гардидани имтиёзҳои дигар ба барандагони ҷойҳои ифтихорӣ ҳамзамон ба ин сабқатҳо номинатсияҳои нав ворид карда шуданд. таҳлилгарон мегӯянд ки дар шароити имрӯзи ҷомеаи ҷаҳонӣ ин ибтикори наҷиби ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон боиси дастгирии ҳамаҷониба буда дар самти боз ҳам кашф ва муаррифии истеъдодҳои нав дар ҷомеа мусоидати ҷиддӣ мекунанд. ин озмунҳои сегона таи солҳои баргузориашон таваҷҷӯҳи тамоми қишрҳои ҷомеаро ба худ ҷалб сохта шумораи хоҳишмандони иштирок дар онҳо сол то сол бештар мегардад. шарҳи бештари мавзӯъ дар гузориши ҳамкорони мо. майдони сулиму рақобати зеҳнӣ, муаррифии санъати суханварию сухандонӣ, овозхонию сарояндагӣ ва дигар малакаҳои эҷодӣ дар соли 2023 дар доираи 3 озмуни ҷумҳуриявӣ бо навгонию имтиёзҳои зиёд барои иштирокчиён. Инак таҳти сарпарастии беосеб президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон озмунҳои ҷумҳуриявӣ фуруғи субҳи доноӣ китоб аст илм фуруғи маърифат ва Тоҷикистон ватани азизи ман дар асоси низомнома аз рӯи номинатсияҳои нави илова гардида бо зиёд намудани шумораи ҷойҳои ифтихорӣ ва маблағи ҷоизаҳо барои ғолибон ва мукофот барои омӯзгороне ки шогирдонашон дар даври сеюми озмун ғолиби ҷойҳои якум, дуюм, сеюм ва ҷоизаи ифтихорӣ шоҳҷоиза мегарданд, сурат мегиранд. дар Тоҷикистон барои баргузории ин хел озмунҳои сатҳи ҷумҳуриявӣ як таҷрибаи хуб пайдо шудааст ва аллакай яъне ки аз ҳамин зинаи поён сар шуда вақте ки иштирокчиҳо довталабо иштирок мекунанд то зинаи сатҳи ҷумҳурӣ дар Тоҷикистон ҳама шароитҳо ва рақобати солим ба вуҷуд оварда шудааст. طبق تحلیل جامعه شناسان در شرایط امروزه جامعه جهانی تشکیل و راهاندازی نمودن این گونه تدبیرهای فرهنگی از اقدامات مهم محسوب می‌یابد که آن می‌تواند قشرهای گوناگون جامعه را با آموزش‌های علمی زمانه در چارچوب کلاسیکی منفعت‌دار راهنمون سازد. آزمون‌های جمهوری فروغ سپید دانایی کتاب است علم فروغ معرفت و تاجیکستان وطن عزیز من طی چند سال اخیر که با ابتکار بی‌وسه پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان برگزار می‌گردند فضای معنوی تاجیکستان را کاملا تغییر داده توجه قشرهای گوناگون را جلب ساختند. هدف اساسی از تشکیل و راهاندازی این آزمون‌ها باشد محض پرقناوت ساختن ذهنیت ملت ارزیابی می‌گردد. کتاب سرچشمه اساسی معنویات، فرهنگ، خودشناسی، افتخار وطنداری است و هر کسی که به کتابخوانی به آموزش مثلا مسائل گوناگونی که در کتاب‌ها درج شده است رو می‌آورد، خود معنویاتش، فرهنگش، ذهنیتش بلند می‌شود و همه گونه مردمی که در جامعه اگر دارای ذهنیت بلند باشند این در مجموع برای رشد اجتماعی، اقتصادی و تحکیم دولتداری مساعدت می‌کند. یعنی من فکر می‌کنم که در حقیقت برگزار کردن این سه آزمون سطحی جمهوری به همون مقصدی که باید ذهنیت مردمی تاجیکستان، جامعه تاجیکستان تقویت یابد، در حقیقت به همین هدف موافقت می‌کنند. بنا به اندیشه تحلیلگران این تصمیم‌های نجیب رهبرت عالی حکومت جمهوری تاجیکستان توانسته صدها چهره‌های نو را کشف و برای ملت معرفی سازد که نظیرشان کم اتفاق افتاده است. این همه باشد محض به خاطر حفظ رسالت ازلی ملت تاجیک که سازندگی و فرهنگ پروری است ارزیابی می‌شود. این تدبیر سه‌گانه توانسته است طی سال‌های 2019-2022 حتی دوردست‌ترین ساکنان منطقه‌های مملکت، نمایندگان تمام ساحه‌های خواجگی خلق و در عموم پیر و برنا را به همسر کتاب و غایه یگانه به هم آورد. جامعه تاجیکستان برای آموزش، برای خود آموزی، برای مثلا از خود کردن تمام دانش‌هایی که در کتاب هست و اوید به رشد علم‌های مثلا دقیق است و اوید به مسائل‌های گوییم که خودشناسی، خودآگاهی است و درباره تاجیکستان وطن عزیز من، یعنی در حقیقت جامعه تاجیکستان امروز توجهش به همین سه سمت بسیار خوب روانه است و این سه آزمون جمهوریوی که علاقه عنعنوی برگزار می‌گردد من فکر می‌کنم که برای تقویت خودشناسی، خودآگاهی، افتخار وطنداری، معرفت مردم جامعه تاجیکستان بسیار شرایط خوب به وجود آوردند و مردم همه طرفه آنهایی که البته شوق و ذوق دارند به این شورابینی‌ها تیاری می‌بینند، اشتراک می‌کنند و باز هم همون دانش و ملکه مهارت خود را بلند می‌بردارند.
маблағи мукофоти ғолибон ва баргузории озмуни ҷумҳуравии фурӯғи субҳи донои китоб аст 3 миллиону 895 ҳазор ва барои доир кардани илм фурӯғи маърифат 4 миллиону 85 ҳазор сомонӣ ва барои гузарондани озмуни ҷумҳуравии тоҷикистон ватани азизи ман бошад 3 миллиону 750 ҳазор аз фонди президенти ҷумҳурии тоҷикистон ҷудо гардидааст. маблағгузорӣ барои сифатан хуб ва шаффоф татбиқ шудани ҳадафҳои ин озмунҳо аз давраҳои қаблӣ ба маротиб зиёд аст ки ин раванд ҳавасмандиро бештар ва рақобатро афзунтар хоҳад кард. البته سالهای پیش هم مبلغ‌ها کم نبودند، لیکن وقتی که باز این مبلغ‌ها زیاد کرده شد و شرایط‌ها وسیع‌تر کرده شد، امکانات مردم که زیادتر شد، این البته باز هم تقویت می‌دهد انمون اشتراک وسیع شاید مثلا بودن آدمایی که دو دله بودند امروز در نتیجه زیاد کردن انمون مبلغ گوییم که مکافات پولی که برای جاهای افتخاری و جاهای اول یکم دوم سوم می‌شود باز هم مساعدت می‌کند برای اشتراک وسیع مردم در همچنین چاره‌بینی‌های سطحی جمهوری. با دستور BOC پیشوای ملت سال جاری برای اشتراکچیان ازمون جمهوری علم فروغ معرفت امتیازی مخصوص پیش بینی گردیده است که طبق آن اشتراکچیان دور چهارم ازمون با اختصاص‌های فن‌های دقیق و طبیعت شناسی و تکنیکی مؤسسه تحصیلات میانه و عالی کسبی کشور به ازمون در گروه‌های رایگان قبول کرده می‌شوند. همچنین با دستور BOC پیشوای ملت با صاحبان جایزه‌های افتخاری و غالبان جایزه‌های یکم، دوم و سوم ازمون فروغ صبح دانای کتاب است در برابر مکافات پولی اینچنین امتیازهای دیگر نیز پیش بینی شدند. غالبان ازمون تاجیکستان وطنی عزیزی من باشد حقوق اشتراک در چهاربینی‌های سطح جمهوری و بین‌المللی را پیدا نموده برای تحصیل در مؤسسه تحصیلات میانه و عالی کسبی وزارت فرهنگ به طور رایگان به سپردن امتحان‌های قبول داخل خواهند شد. امسال از تأسیسیابی قوه‌های مسلح مملکت 30 سال پر می‌شود. به این مناسبت در سراسر مملکت از جمله شهر دوشنبه چهاربینی‌های گوناگون سیاسی و فرهنگی برگزار می‌گردند. در دایره این سنه فرخنده با ابتکار کمیته اجرایی حزب خلقی دموکراتی تاجیکستان در ناحیه فردوسی میان خوانندگان مؤسسه‌های تعلیمی حدود ناحیه تحت عنوان ارتش سپری با اعتماد دولت آزمون انشای بهترین برگزار گردید. تفصیلات بیشتر در تهیه همکارانمان. در آغاز آزمون انشای بهترین که در مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 72 ناحیه فردوسی دایر گردید، اشتراکداران از لیسه و گیمنازیا و مؤسسه های تعلیمی حدود ناحیه اشتراک نمودند. در آغاز مسئولین کمیته اجرایی حزب خلقی دموکراتی تاجیکستان در ناحیه فردوسی شهر دوشنبه سخن کرده اطراف ماهیت و هدف برگزاری آزمون مذکور به اشتراکداران ابراز نظر نمودند. گفته شد که آزمون مذکور بخشیده به 30مین سالگرد تأسیس یابی قوه‌های مسلح جمهوری تاجیکستان روی دست گرفته شده. هدف آن پیش از همه تربیت نمودن جوانان و نورسان در روحیه خودشناسی، افتخار از دولت و دولتداری، حمایه مرز و بوم اجدادی، پاس داشتن مقدسات ملی و به این وسیله بیدار نمودن حس خدمت در صف قوه‌های مسلح و اجرا نمودن این قرض شهروندی در آینده می باشد. گفته می شود که در شرایط پرتضاد جامعه جهانی و گرویدن برخی جوانان به گروه‌های افراطگرا برگزاری چنین آزمون‌ها امری سری وقتی می باشند، زیرا جوانان را از محیط عائله و مکتب در روحیه میهن‌پرستی باید تربیت نمود. سپس در هر صنفخانه اشتراکداران به گروه‌ها تقسیم شده وابسته به موضوع پیشنهاد گردیده انشا نوشتند. با گفته اشتراکچیان برگزاری چنین آزمون‌ها به خاطر تربیت نسل نورس در روحیه میهن‌پرستی و وطن‌دوستی و بلند برداشتن سویه دانش آنها مساعدت می‌نماید. مورد به ذکر است که راهبریت و کارمندان کمیته اجرایی حزب خلقی دموکراتی تاجیکستان در ناحیه فردوسی در دایره همه عید و جشنواره‌های سیاسی پیوسته آزمون و چهاربینی‌های گوناگون را دایر می‌نمایند. در نظر است که پس از جنبستی آزمون بهترین‌ها با افتخارنامه و تحفه‌های تأسیس داده کمیته اجرایی حزب خلقی دموکراتی تاجیکستان در ناحیه فردوسی قدردانی کرده شوند. در دایره نقشه چهاربینی‌های ریاست خدمات دولتی آتش‌نشانی شهر دوشنبه منتظم در حدود انشاءات گوناگون تعیینات تدبیرهای تاکتیکی و آتش‌نشانی با شرکت فعال کارمندان خدمات تشکیل و راه‌اندازی می‌شود. این نوبت چنین چهاربینی در مجمع تندرستی استقلال برگزار شد. مسئولین ریاست خدمات دولتی آتش‌نشانی شهر دوشنبه به خاطر پیشگیری حادثه‌های به سوختار مساعدت کننده و رعایت قاعده‌های بی‌خطری سوختار، کارهای فرماندهی و دستوردهی را در انشاءات گوناگون راه‌اندازی کرده ایستادند. تدبیرهای پروفیلاکتیکی این نوبت در مجمع تندرستی استقلال گذرانیده شد. طور معلوم گردید
бо омодасозии гӯшаҳои бехатарии сӯхтор, насби лавҳаҳои иттилоотӣ доир ба қоидаҳои бехатарӣ ва сипари оташнишонӣ дар ин муассисаи тандурустӣ талаботи мавҷуда риоя карда мешавад. зимни гузаронидани корҳои санҷишиву назоратӣ, нозирони раёсати хадамоти давлатӣ оташнишонии шаҳри Душанбе ҳолати бехатарии сӯхторро дар ин муассиса хуб арзёбӣ карданд. дар натиҷаи санҷишу корҳои фаҳмондадиҳӣ бо кормандон доир ба риояи қоидаҳои бехатарӣ аз сӯхтор суҳбатҳо гузаронида шуд. зимни санҷиш мутахассисони раёсати хадамоти давлатии оташнишонии шаҳри Душанбе баробари дидани роҳҳои ҳаракати нақлиёти оташнишонӣ, манбаъҳои об, воситаҳои аввалиндараҷаи оташнишонӣ, системаи аз сӯхтор воқифкунанда, истифодаи асбобу таҷҳизоти барқӣ, инчунин бар риояи вазъи бехатарӣ аз сӯхтор дар ҳуҷраҳои корӣ ва дигар ҳуҷраҳои ёрирасон диққати асосӣ дода, ба масъулин барои дар сатҳи баланд ба роҳ мондани талаботи қоидаҳои бехатарӣ аз сӯхтор тавсияҳои зарурӣ доданд. дар идома таъкид шуд, ки дар самти риояи қоидаҳои бехатарии сӯхтор, мувофиқи дастурҳои методӣ ва санадҳои дигари ҷорӣ, пеш аз ҳама роҳбарони муассисаҳои тандурустӣ масъуланд ва бояд чораҳои заруриро дар амал татбиқ намоянд. тамошобинони гиромӣ, дар ҳамин ҷо барномаи иттилоотии вақт ба анҷом мерасад. барномаҳои дигари телевизиони Душанбе идома доранд. сеҳатманду сарбаланд бошед.